салому алайкум дӯстои азиз, хушхабара ба ҳаматон мерасонам. Курси рубл якбора боло рафт. аз хиди Сбербанк ба картаи Амонатбанк Тоҷикистон сум раводкунӣ 132 сомон 80 дирам мегзарад. Алифбанк 1000 рубл 132 сомон 80 дирам. аз хиди Сбербанк ба картаи Орионбанк Тоҷикистон сум раводкунӣ 132 сомон 80 дирам мегзарад. Банки Эсхата 1000 рубл 129 сомон. Спитамен банк 1000 рубл 129 сомон. 100 доллар 1085 сомон. 100 евро 1165 сомон. Коммерс банк 1000 рубл 129 сомон. 100 доллар 1080 сомон. аз хиди Сбербанк ба картаи Душанбесити сум раводкунӣ 129 сомон. хумо 1000 рубле 129 сомону 10 дирам. бародарои азиз, раҳмати калон барои дастгиритон. мо ҳам ҳаракат мекунем ки беҳтарин видеоро пешкаш. барои ҳамин бародаро моро дастгирӣ кардан, ҳатман дар канал обуна шавед, лайк монед ва фикротона ҳам нависед. фикрҳои шумо ва боиси пешрафти кори мо мешавад. мо ҳам ҳаракат карда боз ҳам беҳтарин видеоро пешкаш шумо мегардонем.